Хоҷагиҳои деҳқонӣ, бино ба сабаби он ки корро дар қитъаҳои хурд андоза иҷро мекунанд, истифодабарии техникаи калонҳаҷм, гаронҳаҷм мақсаднок нест. Аз ин хотир мо тавсия медиҳем, ки тавассути мини тракторҳо ва мотоблокҳо ин корҳоро иҷро намоянд. Дар 25 сотих замине, ки картошка кишт карда мешавад, ҳамин 1,2 литр солярка, сӯзишвории дизелӣ сарф мешавад, ки ин беҳад самарнокии баланд аст. Як картошкашинонак дар агрегат кори 10 одам деҳқонро дар як соат иваз мекунад. Мисол, агар барои 25 сотих 10 одам агар як соат кор кунад, ҳамвор кардани, ҷӯя кашидан, картошка шинондан, ин картошкашинонакҳо дар агрегат бо мотоблок дар мобайни як соат ҳамин корро самаранок ва бо сифати додашуда иҷро менамояд.